салом алейкум дӯстони азиз, ин як конкурси бест платна барои шумо конкурси девонаи баъд сар додем ки ҳама метавонанд дар ин конкурс иштирок кунанд, не ки пули баланда ҳамун як одам мегира. ҳозир ман барои шумо мегӯям ки дар ин конкурс шумо чӣ кор мекунед. ва ман дар телеграм каналам пости нав добавид кардем, яъне ки конкурс дар сайти Weka Surfing мешавад ва ҳатман метавонед ки даромада бихонед. конкурси мо ҳамин рӯз то рӯзи ҷамъа соати 11:50 давом мекунад. кадоме ки дар ҳамин сайти Weka Surfing дар байни як ҳафтаи ҳамаро зиёд кор мекунад, ҷои якума мегирад ва дар рефералкаи мо чӣ қадар пуле ки ҷамъ мешавад фарқ надорад, агар 500 рубл ҷамъ мешавад, 1000 рубл ҷамъ мешавад, чӣ қадаре ки ҷамъ мешавад, ҳамон қадар пула ҳамон одама метем, ҳамон одаме ки ҷои якума гирифтагиад. ҳамаи бачаҳо дар ин сайти Weka Surfing кор мекунанд. ин сайти бевложение, ай лайк подписатся мо кор мекунем. ва мо як группаи дига кушодагием барои ҳамин сайти Weka Surfing конкурсро сар додан. силкаш дар ин поёни пост ҳастад. барои дар конкурс иштирок кардан ба группа медароем, дар группа подписатся мекунем ва дар баланси сайтон чӣ қадар пуле ки боша, просто ҳам баланси сайти Weka Surfing-тона ҳамин хел скриншот мекунем, равон мекунем. фарқ надорад чӣ қадар пуле ки боша дар ҳамин баланси сайти хитон дар Weka Surfing-тон, шумо просто ки профилтона скриншот кунед, тамом. дар балансон чӣ қадар пуле ки боша, мо ҳамаиро сохранид мекунем ва дар охири конкурс бо скриншот равон мекунем. ва шумо дар балансон чӣ қадар пуле ки кор кардген ва аввал дар балансон чӣ қадар пуле ки будак, мо ҳамон қадар пуле ки дар баланси шумо будак, мо ҳамонро минус мекунем ва ҳисоб мекунем ки шумо дар байни як ҳафта чӣ қадар кор кардген. кадоме ки дар конкурс иштирок мекунад, медарояд профилша скриншот мекунад, ҳамин хел равон кан мегирад ва мо ҳисоб мекунем, мо ҳамаи скриншотҳоро сохранид мекунем. дар охири конкурс бо як бор дига скриншот мекунем, равон мекунем ва мо плюс минус мекунем, ай ҳамаро нишон медиҳем ки шумо чӣ қадар кор кардген. ва ҷои якуме ки дар байни як ҳафта чӣ қадар пуле ки кор кардиай, ай рефералка чӣ қадар пуле ки ҷамъ мешавад, ҳамаша ҳамин одам мегирад. просто ки медорем баланси ҳамун сайтона скриншот мекунем, равон мекунем, ҳамин хел баъд ба кор кардан сар мекунем. агар ки кадоме ки скриншотша равон намекунад, баъд дар конкурс агар ки равон кунад, мо ӯро ҳисоб намекунем, барое ки шумо аввал равон карди набудем. ва дар сайти Weka Surfing дар баланси ма 59 рублай, мо иран дар ҳамун конкурс добавид мекунем. кадоме ки победител мешавад, ҷои якума мегирад, мо иро ҳамун одама метем. масалан нигоҳ кунем ки охирон боре ки ма вивод кардем, иҷо ҳафтум неста, просто ки имрӯз бояд шанбе пул бигзара. охирон боре ки ма вивод кардем 12 январе, оли пул гузаштагӣ неста, охирон виплатаи ма 12 январе ва дар баланси ма 59 рубли дига ҳаста. чӣ қадаре ки ҷамъ мешавад дар баланси ма дар байни як ҳафта, ҷои якума кадоме ки мегира, ҳамаша вивод мекунем, ҳамун одама падарка мекунем. ва як чиз дигаро фаромӯш накунем ки агар кадоме ки мошенникӣ кунад, мо ӯро сразу заблокировать мекунем. чӣ қадар дар балансш агар 2000 3000 рублан ки боша, ӯ конкурсда иштирок намекунад, мо ӯро заблокировать мекунем. ай чӣ ҳисоб, ай ҳисобе ки худаш дар баланси худаш пополнит мекунад. агар ки шумо пополнит накунед, пул дар балансон добавид мешавад. масалан 2000 рубл дар баланс ҳастай, ту 2000 рубл пополнит кардӣ, не ки дар вақти вивод кардан ӯ ту 2000 вивод кардан наметунӣ. агар ки шумо дар сайт ки пополнит кунед, ӯ дар ҳисоби реклама меравад, чӣ қадаре ки шумо ай заработка кор мекунед, барои вивод кардан дар ҳамин ҷо нишон метаҳад. так шумо метавонед ки бе ягон фреб кор кунед ва то 1000 рубле ки ҷамъ мешавад, ҷои якума ки гирифтӣ, ҳамун қадар пул дар баланси ту меяд. ай конкурс мутлақ падарка мекунем. барои ҳамин пултона расход накунед, барои пополнит кардан честна кор кунед ва дар конкурс иштирок кунед. то 1000 рубле ки ҷамъ мешавад ё ки зиёд ҷамъ мешавад, ҷои якума мегиред, ҳамун қадар пула бо мо падарка мекунем. ҳам шумо дувайное кор мекунед, нигоҳ кунед ки ҳам дар сайт хитон кор мекунед, вивод мекунед, ҳамаи конкурс бо чӣ қадаре ки ҷамъ мешавад, ай ҳисоби мо падарка мегиред. ҳама медонад ки дар ин сайт ай ҳисоби подписатся ва лайк мондан шумо кор мекунед. ма дар бораи сайтан чанд видеои дига дорам, ма дар ҳамаи видеом нишон дагим. бо агар кадоме ки видео шайдагӣ набошад, чӣ хеле аккаунтҳоро пайваст мекунӣ, ҳамин видеоро бинед ки 35 сомон дар 24 соат нависагиай, ма дар ҳамин ҷо ҳамаша нишон додагиам. ва ма бо дар бораи сайтам қариб ки 10 видеои дига дорам, ҳамаш дар ҳамин канал ҳастанд. силкаи сайти пулкоркунӣ ва силкаи группае ки конкурс рафтесай дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.